ассалому алайкум дӯстони азиз, подписчикои канали Саодо ТВ, мардами ютуб, мардами сарбаланди тоҷик, нафарое ки мошинҳои боркаш харидор кардан ҳастен, ҳама каса хубен. Имрӯз 26 марти соли 2025 числа 1000 рубл дар бонки Эсхати дидем 129 сомонай. ирӯза наворда хоб мошинҳои боркаш навор кардем, грузовой, хулас беҳтарин навораи баҳри шумо мондем. Тамошо кунед бародари азиз ва ҳатман барои реклама муроҷиат бикунед. Замин, мошин, хона, квартира, ягон мол маҳсулоти фурӯшӣ боша, агар дар WhatsApp суратошро ҳамроҳи маълумотош видеошро кунед, дар навораҳои баъдан дар YouTube, TikTok, Instagram реклама карда фурӯшда мегузорем. навори пагоҳина худохоҳад навори хонаҳо мешавад. Тамошо кунед. ирӯза мошинҳои боркаш. хоб дар канал подписатсия кунед, наворда лайкора бизанед. хоб аддуши дастгирӣ кунед дар рафти навор. дар аму комментария ҳатман нависед аз куҷо то чанд сума, чӣ хели мошин, чӣ хели замин, чӣ хели квартира, чиз дар кора нависед. хулас наворро сар мекунем то охир тамошо кунем бародари азиз. ҳамватанони азиз, кадоми шумо дар Москва или Московский област кору фаъолият мекунед ва хоҳиши бор равон кардан ба ватан дорен, ба шумо грузопировски акаи Нозима тавсия метем ки тӯли чанд солҳо оиди ҳамин система кори фаъолият мекунанд. мақсад барои шумо аз 100 кило зиёд боша, агар омада ба ҷои зистон бортона мегиранд, ба Туркистон мебаранд, мерасонанд. бор бурда мешавад ба Душанбе, Шаҳри Нав, Ваҳдат, Ҳисор, Регар, Ёвону, Бухтару, Кӯлоб, Восе, Файзобод ва дигар шаҳрноҳои Туркистон бурда мерасонанд. аз номи канали Саодо ТВ ба ширкати Акаи Нозим занг занед. мақсад борошон ҳар ҳафта ба Туркистон мераса. марама занг зад сон роҳӣ кунем бортона. мегзарем ба аввалин мошини фурӯшимон. бортавой грузовой, чӣ мегӯянд ира? Форланд қабул кардем ки солиш 2011 солай. любителиаш ҳамҷа бошен, агар тамошо кунен. ин мошин дар Ҳамадонӣ, ноҳияи Ҳамадонӣ қарор дорад. барои боркашӣ мақсад беҳтарин ин ҳолати балонош, кузов калони хушрӯ, хоб ҳамаш 100% кор мекунад. мотор, коробка, балонон нав кардагай. харидори аниқ занг занен. ина масъалаи борти мошин монд. хоб бортавои грузовои Форланд нархша мега ки бо нархи дастрас арзон кардем ки савдо барова. касе ки хоҳиши харидорӣ кардан дорен, рақамҳои 5390 ахираш мегзорем. ҳамроҳи соҳибмулк боз масъия кунам гирен. солиш 2011 60000 сомон нархи ҳамин бортҳои бача азиз. касоне ки хоҳиши харидор дорен, марама занг занед. дуюмин мошини фурӯшӣ. Самосвал газ 24 бародари азиз аст ки солиш 1996 сол. бортавой мақсад худош чикор мекунад, аммо бортона автоматӣ мефурӯрад. ноҳияи Ёвон да қарор дорад. мошинча дар ҳолати 100% қарор дорад меган. моториш Т82 дизелни будааст. документ неки надорад. хоб касоне ки хоҳиши харидорӣ дорен, яъне боз муомила ҳам мешавад. ҳозирашта ҳамин ҳолат нархша 45000 мегем. каси мехара боз муомила ҳам дорад. лайкора бачаҳо азизимонен, ҳамин канали Саодо ТВ да подписатсия кунен. як рӯз мошин, як рӯз хона, як рӯз техникаҳо, тракторҳо навор карда мешавад. хулас беҳтарин наворо баҳри шумо навор карда мешавад. тамошо кунен. рафти тамошои навор, дастгирӣ, лайк, подписатсия. сеюмин техникаи фурӯшӣ. самосвал ҳово ҳастае ки солиш 2024 сол бародари азиз. шаҳри Душанбе. хоб ассалому алайкум бародарои мошинхар мега наличи. касоне ки наличи сум дорен, ҳамо одамо илтимос мақсад занг бизанен, нависонен, маслиҳат мекунем. моторошон простояй, мошино дар хитоян мега. дар муҳлати 25 рӯз мерасанд. хулас бо маслиҳат заказ мекунем бача азиз. ҳамиша мисол бигирем. солиш 2024 сол Душанбеда қарор дора мега. 400000 сомонаш меган. боз далши метонен дӯстони азиз заказ кунен. вақте ки заказ мекунед аз номи канали Саодо ТВ нависен ки дар YouTube тамошо кардем. рақамҳои 68 68 WhatsApp шунай.
ҳамроҳ яка чахчах кинен, масият кара закас мекунен, ҳамира мехарен у тараф кори шумо. чорумин бортавои фурӯшӣ. хуб газели фурӯшӣ бигем бортавои грузовик фурӯшӣ солаш 2012 айни ҳол дар ноҳияи шаҳри Туз қарор дорад. нигоҳ кунед чӣ хел кушоди паҳми дароза бародар азиз. стилниё ҳам хеле ҳолат. ин дар шаҳри Туз будааст. дар ҳолати хуб қарор дорад, ҳолати корӣ. мотораш 100%. хуб горни тормоз мега дорад, балоно нав ҳуҷҷато 100%. савдои хушрӯ ҳам мешавад. солаш соли кӯҳна нест, 2012 сол. касоне ки хоҳиши харидан дорен дар ватсапшон 8881 ахири рақамҳои ватсапи соҳибмулк нархша 100,000 сомон меган. дар 100,000 сомон амира метавонед бихарен. мисол аяму портирода фикр мекунем ки бақувваттаракан. мегзарем ба панҷумин бортавои тангени фурӯшӣ. рости комментария пешнада бачанаест ки ака танген навор кунен. хуб бортавои танген солаш 2007. ин бортавои дар восеқ қарор дорад. ҳолати беҳтарин яксола ҳуҷҷат, утилизатсия кардагӣ, срочна фурӯшӣ фурӯхта мешавад. касоне ки мехарад дар ватсап 37 36 ахири рақамонай мо дар сум дар кор савдош мекунем бо нархи 28,000 сомонӣ. албатта дар 28,000 ҳами газела метавонед бихарен. ин бортавои танген ранги газелай. инам арамад 28 муомила ҳам мешава. худутон боз маълумоти пурра занг бизанед бигиренша. танген бортавои кардагӣ. мегзарем ба шашумин техникаи фурӯшӣ. ҳастои бачаҳое ки ба хотири лабо тамошо мекунанд. лабочаи арзонча. дайво лабо солаш 2009 шаҳри хуҷанд нарх 52,000 сомонӣ. адресоша бо диққат гӯш кунед бачаҳои азиз. кузова бинен, бортша нигоҳ кунед чӣ хел мақсад тозаак, мошинча хушроак, мордаи фасон. 52,000 нарх. ин хеле нархҳо мақсад фикр мекунем камтаракай. автомобил бортавои дайво лабо солаш 2009 сол. мошинча пачкай мега. касе ки мехира ҳам хел мақсад мехара. ҳамин хел мегирен ҳай карда айпишти дивизиониё мешем бародар азиз. хуб баъдан ҳамо техникаотона рӯӣ кунен. тракторай, бортавояй, хуб мерлоҳай ӯ чизе ҳастай хулас чӣ молу маҳсулотай рӯӣ кунен. наворҳои баъдина реклама карда фурӯшта мегзорем. наворҳои пешнара гузашта тамошо кунем. беҳтарин наворҳо ҳастанд бародар азиз. мегзарем ба ҳафтумин грузавои моторол тиртираки фурӯшӣ. грузавои моторол дар ноҳияи Данғара фурӯшӣ 150 куба ҳай бародар азиз. кузов дарозиш 2 метр, паҳми 1.30 сантиметр. дар ҳолати техникӣ қарор дорад. муомилаи созам карда мешавад иншоаллоҳ. тозаҳакай нархи гарени арзониш кардем. срочна сум дар корай 15,000 сомонӣ. албатта дар 15,000 ин амира метавонед бихарем бародар азиз. барои маълумоти бештар дар ватсап 8181 ватсапи соҳиби ҳами тиртиракай. чӣ меган? мотороли грузавои фурӯшӣ 15,000 дар ноҳияи Данғара. маълумоти пурра занг зада хитон дастарс бикунед бародар азиз. мегзарем ба ҳаштумин камази фурӯшӣ. камаз ҳам хоҳиш кардем, навор кардем бачаҳои азиз. дулан дар коша нависен, лимузин мемонам ҷӯш биям. бортавои камаз солаш 1992. рости фикр мекунем ки якмин канале ки ами навори мошинҳои боркаш мекуна. ҳамин навори мо агар 500 дона лайк бигирад, иншоаллоҳ қисми дуюми мошинҳои боркаш навор карда мешавад. солаш 92 дар хуҷанд қарор дорад. мошин хуб зур касе мехара ҳама ҷош 100% ҳуҷҷат дора. мошинчаро ҳай мекунӣ, пула кор мекунӣ. илтимос беҳуда занг назанен.
خب سودو در نزدی ماشین سالش 92 نرخ 135,000 سومانی. ویدی گمی کم از باز معلوماتی بیشتر در واتساپ 85 و 53 میتونین زنگ زدن معلوماتی پرش بگیرم بچه عزیز. سودو تیوی خانه زمین ماشین تکنیکو را نوار میکنه گذشته تماشا کنیم برادر عزیز. میگذاریم به نهمین ماشینی فروشی. ساماسوال گاز 53 است که زیر میگن گاز میگن هم خیلی کروچی. سالش 1987 سال در ناحیه تیمور ملیک قرار دارد. حالت کوری های 53 گاز. کسانی که میخره معامله سازا میکنیم میگن نرخش 50,000 سومانی گفتیم. گر این ارزان کردیم مقصد کمبود داریم برای حل کردن کمبودمون همیره میفروشیم. این حالتی کوری برادر عزیز. خوک میکشین، قم میکشین، سنگ میکشین، شبین چیزی در کار های انشالله خربایی کار میکنم. سالش 87 ساماسوالی 53 خچه مقصد با میفروره برادر عزیز. خیلی چی میگه بورتونا خش میفروره. خب 50,000 کسی میخره در رقمای واتساپ 1418 حوزی زنگ بزن اینا برای بخرش. ناحیه تیمور ملیک برادر عزیز. میگذاریم با دهمین تکنیکای فروشی. ساماسوال جی بی سی فروشی است که سالش 2010 در دوشنبه های با ایش زوری باید برادر عزیز نگاه کنده. خب رنگی کمازای نکی ارزونکای در حالت خوبی تکنیکی قرار دارد. ساماسوال جی بی سی اکومولاتور بالون نوکای نرخ 65,000 سومانی. کسانی که میخره این مرامت باز معلومات پر رقمای واتساپ 77 88 زنگ زنین. خب دوستان نوار معقول شده باشه همو کامنتر نایسته که نوار معقول شید لایک رمونین همین نوار ما 500 لایک بگیره قسمی دیش ببریا. همه کسا ادوشی دستگیری میکنیم پدپیسات سکنین دستگیری برای رکلام حتما مراجعه کنین. زمین ماشین خانه تکنیک اپارات چیزی باشه روی کنین نواری بعد نه رکلام کده فروش تا میگذاریم. باور دارم که نوار معقول شید. رحمت برای همه شما که سعود و تیوی انتخاب کردین. زنده باشین تا نوار بعد.